боиси хурсандист ки соҳаи сайёҳӣ дар ҷумҳурии тоҷикистон сол ба сол рушд карда табиати зебои диёр дар байни шаҳрвандони мамолики гуногун маъруфияти бештар касб мекунад. бар раванди рушди сайёҳӣ беш аз 300 ёдгории тарихиву фарҳангӣ, захираҳои зиёди экологӣ, бунёди инфрасохтори зарурӣ, таҳкими заминаҳои қонунгузорӣ ба рушди соҳаи сайёҳӣ мусоидат менамоянд. яке аз минтақаҳои сайёҳӣ ки диққати бештари гардишгарони ҷаҳонро бо табиати зебову нотакрораш ба сӯи худ ҷалб кардааст, Искандаркул мебошад, ки ҳамеша ба ин мавзеъ сайёҳони зиёд аз дохилу хориҷи кишвар ташриф меоранд. Тоҷикистон бо доштани имкониятҳои сайёҳӣ имрӯз дар арсаи байналмилалӣ нуфузу эътибори хосаи худро касб кардааст ва бояд бигуфт, ки айни ҳол мо дар як мавзеи зебоманзари Тоҷикистон дар як гӯшаи диёр байни қуллаҳои осмонбӯс қарор дорем, ки Искандаркул унвон гирифтааст. воқеан ҳам Искандаркул бо доштани табиати зебову нотакрор дили ҳазорон гардишгарони берунро ба худ ҷалб карда буд. ҷои истироҳат аст, ҷои фароғат аст. ба хотири боз ҳам ободу зебо кардани ин минтақаи сайёҳӣ ки пештар шароити мусоид ба хотири фароғати сайёҳон надошт, иқдоми созандае аз ҷониби соҳибкорзан Зумрат Давлатова рӯи кор гирифта шуда, дар як гӯшаи ин кул ки назираш дар ҷаҳон нест, маркази сайёҳии Искандаркул Зумрат ифтитоҳ ёфт. лозим ба ёдоварист, ки ин иқдоми созандаи соҳибкор бахшида ба солҳои рушди деҳот, сайёҳӣ, ҳунарҳои мардумӣ ва ҳамчунин дар доираи сазовор истиқбол гирифтани 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон анҷом дода шудааст. дар ҳудуди маркази сайёҳии Искандаркул Зумрат бо истифода аз имконияти мавҷуда, хобгоҳ дорои 38 ҳуҷра бунёд ва бо тамоми шароити муосиру замонавӣ оро дода шуда буд, дар худ нақшу нигори миллиро гирифтааст. ошхонаи миллӣ низ бо маҳсули дастони ҳунармандони мардумӣ оро ва бунгоҳи тиббӣ барои расонидани ёрии аввалин ва инчунин ҳамоми замонавӣ мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шуданд. як истироҳатгоҳ ба супориш овардем, ки дар ин истироҳатгоҳ мо дар як шабонарӯз метавонем то 100 нафар меҳмони хориҷӣ ва дохили шаҳрӣ қабул намоем. дар истироҳатгоҳи мо ошхонаҳо таъмин карда шудааст ба таъмҳои миллӣ ва аврупоӣ, бунгоҳи тиббӣ барои расонидани ёрии аввалиндараҷа ва ҳамомҳои буғӣ, ҳам як қайиқи бо матор барои нишон додани зебоҳиҳои кӯҳи ҳамин Искандаркул барои меҳмонони хориҷӣ. мавриди зикр аст, ки Искандаркул зеботарин ва шаффофтарин кул дар Тоҷикистон мебошад, ки ҳар сол ҳазорҳо нафар ба дидани он меоянд, ки аксари ин сайёҳон аз хориҷи кишвар мебошанд. номи ман Умар Ага аз шаҳри Сирия ҳастам. мо ба ҷумҳурии Тоҷикистон омадем. ман бошам бо оилаам омадам ва ба муллатҳои дароз дар инҷо сиётар меистем. инҷо бошад хело ҳавои хубу форам дорад ва каме хунук аст. мо ҳар сол ба инҷо ташриф меорем. мардуми Тоҷикистон бисёр меҳмоннавозу меҳмондӯст ҳастанд ва моро хуб меҳмондорӣ намудааст. бояд қайд намуд, ки Искандаркул дар баландии 2195 метр аз сатҳи бар дар ҳудуди ноҳияи Айнӣ ҷой гирифтааст. гузориши Фаррухи Убайдулло, Фирдавс Шарипов ва Шаҳриёри Акрам барои барномаи Иттилоъ.